Ситора бонуи ман, биё ба паҳлӯи ман, ба пеши ту омадум, то ҳасти оҳуи ман. Чӣ гуноҳ кардӣ ки та булбулак хондаистай бо? Аз мӯи ту, аз рӯи ту, аз бозуи абрӯи ту, аз бӯи духиҳои ту як шаҳр ҳайрон мешавад, побанди армон мешавад. Аз кӯчаи гар бигзарӣ, як сар гулафшон мешавад. Сари ман вайрон мешавад, гулафшон мешавад. Битаеси наушники духтурира? Мебахшидаи, наушники духтурӣ не, ира фонодоскопи духтурӣ меган. Барам қадар гӯшод монда ҳофизӣ дорӣ. Чо кадай ба? Чо кадай? Ҳечи накадай. Куам духтуре вада кардагӣ? Кай вада кардам? Чӣ хеле кай вада кардӣ? Фус фус худат мезанӣ. Бо замону як хилош дурӯғ бо гав мезанам. Хона медаромадум, мегуфтӣ хона бӯи мардак мекунад, бӯи мардак мекунад. Ана барои ҳамун рафтум духӣ харидум, духи канон. Ана ки бӯи духӣ мекунад мардак ҷонот, бӯи духи канон. 14 феврал оварди ман. Дихлафос, таракано дадодумша. 8 мардаку оварди ман тасвижитину на мондагӣ айда ҳамуҷа. Не? Ҳое? Ое, ое. Ое, Не, не. Ое, э, занаҷон, сабр кун, зиқ нашав. Ина ҳози ман мехезам, мерам ҳамун паҷанги садбарг медурам, ҳамун магазини канон, як духии хушбӯи канон барои занакҷон ман меорам. Майли, мардакҷон, хибра биёр. Э, бача, баъда бигӯ я майдаям зида дар антон бо биёрем. Клиентош бисёр буда, бисёр мехаридани чира, Рексона. Нивеям рафтеса, ина Адидас. Э, салом алейкум. Ва алейкум. Антикои фаронсавии канонам? Канон, о. Э, салом алейкум. Ва алейкум. Набз яка? Меша, сӯзи. Сӯзи? Тинч, тинч. Коно набай? На, чӣ гапай? Ман акаҷон як духии ҳами Коко Шанели занона дар кор. Коко Шанели занона? О. Коко Шанели занона. Немея шуги? И куҷогия? И Америка. Америка? Не, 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 Америка намеша. Ман худум ба наздики Америка омадум, ай Нью-Йорк. Ман Париж, французский те. Нью-Йорк я норак химо набоша? Норак не. Нью-Йорк Америка дурудум, э? Африка намешава? Э, не, аму гуфтагим. Париж, Париж. Париж, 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 Париж. Ина Париж ака, ина Париж. Ина ина мия? О, ана мия, ана мия. Мешава ми? Меша, меша, меша. Мардона ё занона? Не, занона, занона. Гангада мебари? Чали ганга, янгада, э? Янгада мебари? О, янгада мебари. Янгада мебари. Америка чӣ хеле буда, чӣ хеле давлат аст, зура. Америка зура, домой баланд, баланд дора. Ҳамин фасолай яке ку, аями Америка, Тоҷикистони хумон зебоя. Э, ое, Тоҷикистон хумон беҳишт, э. Э, Тоҷикистон гап нест. Э, гӯш кун, ака. Садриддин Наҷмиддин дидӣ? Садриддин Наҷмиддин? Э, ҳо, э, ман намебинам. Ман Америкада буду, баъд Канада рафт. Канада рафт? Канада, о. Офизӣ мекард, бай мехонд ҷо? О, банд намекард, он офизӣ мекард. Туй мегашт, туй. Э, банд намегашт. Чӣ туй мегашт? Туй ки намера о? Э, э, чӣ туй ки намера? Туй намераи Жан-Клод Ван Дамм сартрошоши гузаронд. Э, нея. О! Намераи Жан-Клод Ван Дамм? О! Рафт. Э, банд намера. Зуруб дайне ки ака. О, зурай. Кия чи? Талабшора, талабшора. Э, чо мекунӣ талабшора? Арабшора бугу? Арабшора. Тамошо мекунем ака. О, о. И Америка да будем. Америка, о. Мо ҳам бурем он тарафу. Рафтан дар кор ҷаҳонбинии одам васеъ мешавад. Духигирӣ ти? Биги, биги, тез акара ҷавоб де. Э, ака, ака, я савол дигар бутам. Ҳамун мегӯянд ки дар Америка милисиҳоша не қапасакон, ку қапасак майда майда. Ҳамуша шериф мегӯянд. О, шериф мегӯянд, шериф мегӯянд, о. Баъд қапасоша шериф кан, қадбаландоша чӣ мегӯянд? Қадбаландоша? О, ака. Аки мамшириф. Э, я борай, ду борай, се борай, безор шудум ай ту. Ман аниқ ай ту ҷудо мешавам. Фаҳмидӣ? Ту чӣ қадр зурӣ кардастӣ? Ҷудо мешӣ, ман ай ту ҷудо мешавам. Ай сибиё кани зурӣ? Ай сибиё? Оли без? Ауси без? Ту чӣ айда зурӣ кардастӣ? Ай занакҳои ҳамсоя ибрат бигирӣ, чо мекунам? Рафтору, гуфтору, пиндору, ҳурмат, иззат. Шумо ду занакҳо ҳаст ҳам хеле. Шумо занако маст шудагед. Як бор бирен кор кунед, меҳнат кунед, пул биёред, хонаро таъмин кунед, баъд ба қадри шавҳар мефаҳмед. Шумо мардако паст шудагем агане. Ҳо, шумо баланд шудагед. Хуб шудагем. Ман хотири ҳамин кӯдакҳо истодагӣ будам. Агане ку ман як рӯз кати зиндагӣ намекунам, фаҳмидӣ? Аниқ охия? Аниқ. Аниқ. Аниқ ҷудо. Ба аризаи шикоятит ку? Навистагим, занг задагим, ҳозир меоям. Меоям? Меоям. Кошке ку биёя, кошке ку. Мо орзуи дерини ма амалӣ мешавад. Орзуи дерини. Оли мебинем бо чӣ хел ба қадр мерасӣ, оли бестакорӣ. Чӣ хеле ки шумо мерасед, ана мардакҳо ҳам анам хел ба қадри шумо мерасанд. Оли бес? Оли бе? Оли одумаш қити боз. Оли оли бе, оли бе кадам миги оли. Мебинем. Оли мебинем. Сарма хурд, яъне хур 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 хур. Айси биё зури. Айси биё зури. Марди, марди, ози бе? Ку биё айси? Метарсам у зури мекунам. Метарса, метарса. Бесто стахта қайда. Эсодигиём. Э апа, безор кардем шумо, хид мо ҳар рӯз бирем хонаи шумо. Шикоят кардем, бин шикоят у аризаи нависагитонро бибинен. Уҷа ҳар рӯз моро гаранг мекунанд охи. Ай тарафи суд. Чӣ хеле шумо сози ака тинҷи? Раҳмат, шумо нази ака. Ай мешава соз. Намеи шумо аризатонро нависен. Инаи мегум биё бирем намерава. Чӣ ба намере шумо? Э бовар ка аки судя, ман безор шудам ай зиндагӣ. Рӯзи дуроз, шуби дуроз, ҷанг, ҷанг, вақт саромо вайрон шудай. Мо ҷудо мешем. Суд ман кай судя нест, моро ҳам суд равон кардан. Иҷрочии суду ман. Бароям шумо гаранг кишидед. Ҳай ака иҷроисии суд бахшиш. Ман бовар ки манам бифаҳмен охи. Хай хотири кӯдакотон надидед, хотири ҳеч чиз надидистед шумо. Ҳама аризаи шикоятро ки нависед, барои шавҳартон нависед, на мисол ҷудо мешед. Шумо ҳам барои оилатон. Ҳама ки нависед, биен риоя кунед қонуна. Мо бигирем, хулоса дорем, ку чӣ мекунед, чӣ мешед, зиндагӣ мекунед, намекунед, бирорем то бирен айпаи коротон шед, хонатонро тақсим кунем, мисол фарзандотонро тақсим кунем, мулкиятонро тақсим кунем, тамом бирем, мо местем ҳам хел гарам. Ҳар рӯз барои ҳамин шумо мо меем. Якам бор дидам хеле шармандаe, тавба кардам. Не, не, ҷудо мешавам, намекунам зиндагӣ. Зиндагӣ намекунам. Шумо тамом дигар фикротонро кардем. Дар ҳақиқат ҷудо мешед. Ҷудо мешем. 2 сол чид ман ҳамин фикрма кардам. Шумо ҳам янгохи, хай тамом тақсимоти молда мегзарем. Гӯш кунед. Хай хона дорем. Дорем. Хона дорем. Мошинам дорем. Я мошин дорем, клета. Хай мошин дорем. Ана бо чи телевизор дорем. Дорем. Бо чи дорем? Хай кӯдако хай ҳастан ҷанасига ки соҳиби 4 фарзанд. Фарзандо ҳастанд. Ана холодильник, стиральная машина, кондиционер, ҳамаш ҳаст. Телевизор, DVD, CD, ҳамаш. Тамоми рӯзгори хона ҳаст. Ҳаст. Хай тақсим мекунем. Ана гӯш кард. Хонаи шумо, понаи шумо. Фаҳмидед, на? Мошинаи шумо, пошинаи шумо. Фаҳмидед? Ана телевизор ай шумо, телевизор ай шумо. Фаҳмидед? Кондиционер ай шумо, пандиционер ай шумо. Фаҳмидед охи? Курпачо ай худат, пурпачо ай худат. Қолину паласо ай шумо, полину қаласо ай шумо. Мешавад? Фарзандо ба де фарзандо ҳамада чиз дар ҳаёт ҳамин фарзанд дар курай. 4 та я? 4 та, 4 та. Не ки 4 та бемудар намешаванд охи. Хай майли, тақсимиш мекунем. Фарзандо ай шумо, фарзандо ай ё. Ҳамаро тақсимот кардем. Дигар ягон эътироз нест, савол нест? Я савол дорам, рафиқ судя. Тез тез кун. Ман ҳамин шуморо нафаҳмидам. Чӣ ман нафаҳмидӣ? Ҳамин шумо судяен ё ки пудя? Э марда ки бекорхуҷа, ҳамин қагаштан ара ягон ҷо кор биё кор кун. Э рӯзи дуроз худат хоб дар таги телевизор ака бо ҷору вагиса ба сари ман омадай. Ба сари ман омада. Бира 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 ягон ҷо кор биё. Куҷо барам? Бира ягон ҷо кор биё кор бикун бира. Кор биё кор бикун. Нашид, безор шем хати занак. Зиндагӣ намекунем дигар. Меброем мерем, ё ӯ меброем мерем, ё ман мебро мерам. Э ассалому алайкум. Нағзи ҳамсоян, коро нағзай. Э сози тинҷи саломатиёт хубай. Раҳмат, шумо нағзен? Чӣ гап ай ай поён навардор шуд боло биромадаи? Мегум тинҷи ай. Мегум иха ғирғир дори аз зиндагӣ норизои тинҷи ай. Тинҷи чинҷи янга ҳар рӯз ҷанҷол, шаб рӯзи рӯз вақт вақт вақт. Ӯ мегӯяд ту бибро, ман мегӯм ту бибро. Меброем мерем, намешавад дигар. Ҷудо мешем, ҷудо мешем. Ҳамсоя саресома нашавад. Чӣ ба саресома? Сабр кардан дар кор. Э ай сабр кардара ку, косаи сабр мабрез шид мегзара. Хай бо ту бо Таҷриба дорӣ дар зиндагӣ. Хайна чӣ кор кунем мо? Ҳамсоям. Ҳамин вақте ки мо хати анга ҷанг мешем, ҳамин дивиди кардем боло мерум. То қарш пас шиданам. Хай ту зинапоя лестница меои медаи меброи. Ман киҷо бо зинапоя лестница мекунам медао мебром. О зинпоя инҷа чӣ дахл дора? Одам вақте ки тарси, я вақт нигоҳ мекунам, бе зинипоям дар боло аст. Баъд ин худат қати янга хеле зиндагӣ мекунӣ. Ман 12 сол шид ки дар болои бом зиндагӣ дорам.